салом, ин барномаи лайфхакост. бо шумо ман Сарвиноз ва имрӯз мо дар мавзӯи одатҳои молиявӣ ки неку аҳволи молиявии шуморо зиёд мекунанд, лайфхакҳои беҳтаринро пешниҳод мекунем. якум, пули худро ҳисоб кунед. даромад ва хароҷотро сабт кунед. ҳамин тавр шумо дақиқ хоҳед донист ки пули шумо барои чӣ ва чӣ қадар сарф мешавад ва метавонед харҷ ва даромади худро ба танзим дароред. дуюм, пеш аз харидани маҳсулоти дилхоҳ, нархҳои онро аз ҷойҳои гуногун омӯзед. яъне вақте ки шумо дар ягон онлайн мағоза ё ин ки дар бозор маҳсулот пайдо мекунед, дарҳол аз пайи харидани он нашавед. дар гирду атроф сайр кунед ва назар кунед, эҳтимолан арзонтар пайдо хоҳед кард. сеюм, бутичаи бехатарии молиявиро ташкил кунед. ҳар он пуле ки шумо доред, агар имкон бошад, қисме аз онро пасандоз кунед. онҳо метавонанд барои шумо дар ҳолати ғайри чашмдошт ё фавқулода кӯмак кунанд. инҳо буданд лайфхакҳое ки ба киссаи шумо фоида меоранд. хайр, то барномаҳои оянда.